ҳукуматдорони нави Сурия афсарони ҳифзи ҳуқуқу тартиботро бар пояи шариати исломӣ таълим медиҳанд. ба ақидаи онҳо нерӯи наве ки ба ҷои полиси золиму фосиди режими фурӯпошидаи Башор Асад сари қудрат меояд, бояд дар ҷомеа аҳамияти арзишҳои ахлоқиро боло барад. Хабарнигори Reuters менависад, ҳукумати нави Сурия ки афсарони полисро аз Идлиб, пойгоҳи қаблии ошӯбгарон ба Димишқ интиқол додааст, аз довталабони хидмати низомӣ дар бораи ақидаҳои динии онҳо ва шариати исломӣ суол мекунад. افسری حفظی حقوق و ترتیبات باید حلال از حرام فرق کند. таъмини назму субот ва эътимоди мардум барои гурӯҳҳои ошӯбгари сунни мазҳаб яке аз шартҳои калидии эътирофи мақомоти нави Сурия аз тарафи ҷомеаи байналмилалӣ арзёбӣ мешавад. шораи пажӯҳишгоҳи ховари миёна бо номи Century International Аронолунд ба хабарнигори Reuters гуфтааст, такя ба як дину як мазҳаб дар кишваре чун Сурия ҳалли мушкил буда наметавонад. ба қавли ин донишманд, насрониҳо, мусулмонони алавӣ, друзҳо ва ҳатто мусулмонони сунни мазҳаб дар шаҳрҳои дунявии шабеҳи Димишқу Ҳалаб аз ин ташаббус чандон хушҳол нахоҳанд буд. раҳбари феълии Сурия Аҳмад Аш-Шара бо умеди рафъи нигарониҳои мамолики ғарбӣ ва ховари миёна равобити қаблии гурӯҳи ҳаёти таҳрири Шом бо созмони даҳшатафкани Алқоидаро маҳкум намуда, исрор меварзад ки зердастонаш ҳуқуқи ақалиятҳоро ҳифз хоҳанд кард. дар гузашта пайравони шараъа назорати ҷиддии талаботи шариати исломӣ канор гузоштаанд. 8 декабри соли гузашта вақти ошӯбгарон режими Асадро аз байн бурданд, даҳо пойгоҳи ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва идораҳои амниятии Сурия талаву тороҷ ва ба коми оташ кашида шуданд. акнун ҳукумати нави Сурия озмун эълон карда мехоҳад ба зудтарин фурсат нерӯҳои ҷадиди ҳифзи ҳуқуқу тартиботро рӯи кор орад. дар саросари Сурия беш аз 200,000 довталаб барои кор дар полис номнавис шудаанд. در صف ما افسران نصرانی پلیس هم هستند که از رژیم اسد فرار کرده بودند. تامین نظم و ثبات و بنیاد سوریه نو مسئولیت تمام فرزندان این سرزمین است. هیچ کس به اعتقاد نامزدها توجه نمی کند. устодони академия бовар доранд ки ҳамзамон бо беҳбуди вазъи амнiyatӣ таҳсили афсарони оянда тавсия ёфта дар саросари Сурия низоме барқарор хоҳад шуд ки ошӯбгарон солҳои ахир дар қароргоҳашон шаҳри Идлиб бунёд карда буданд. дар дарсҳои динии академияи полис муассилини усули дин, қонунгузорони исломӣ ва тарҷумаи ҳоли паёмбари дини исломро меомӯзанд. ба гуфтаи раиси пойгоҳҳои полиси минтақаи марҷаи Димишқ Аймон Абутолиб, шуморе аз сокинони Сурия ҳайати таҳрири Шомро созмони ифротгарон мешуморанду намехоҳанд ҳукумати ин гурӯҳро эътироф кунанд. дар айни замон ин афсар таъкид мекунад ки ӯ намефаҳмад чаро мардум аз нуфузи ислом ки беш аз ҳар дини дигар ба ҳуқуқи инсон эҳтиром мегузорад нигарон мебошанд.